мардуме ки дар Лублино иқа хизмат каре мардумои магазиндоре ки дар Лублино Садовод Фудсити дар дигар шаҳрҳо магазинои экономаркет дигар хел плеймаркет хулоса ки як қиёмат ҳамаи магазинои боркашӣ барои либоса доре ё ки фрукти доре бародаро иқа хизмат каре дар корои хайр дар касалиҳо дар мурдо аки имрӯз навбати хизмати бобоҷон шудааст. Ба шуморо чӣ ёфтагим гӯш кунед бародари азиз. Якта спринтер ёфтагитонам. Спринтер Мерседес 2004. Аммо какой-то халам-палам нест. Мошин ба тамоми санъатиш навай бачаҳо. Дурозиш чанда ҳоҷи? Дурозиш 4. 420. 420 ба круг тамошо кунед бо дарунашам нишон метем бародаро. Мерседес ба тамоми санъат навай. Моторш дв чамбы? Моторш дв дизел бародаро нигоҳ кунед. Мошина диде ба тамоми санъат нишон додам шуморо. Чо имрӯз рӯзи мошиноҳай я 5-6 мошина бародаро ки ма мошин парт гуфтам де ҷавоб ту нагуфтам айсар мошино та партое ки ман бисёр та вақтҳоам та рафтан смсо чанд рӯз кор доштам. Хуб то охира имрӯз 5-6 та партом лайк пайк тамошо кунем ма чӣ гуфтастим масъалаи мошина худо нигоҳ. Акман полностью мошина нишон метим. Бачаҳо яъне мегире бортуна мезане мере Ставропол, мезане Новосибирск, мезане хулоса тамоми шаҳрҳо. Хуб ман аяла мекушам дарора бибинед. Ина бисмилlah. Бачаҳои магазиндоро мардуми Москва спринтер Мерседес 2000 чанд гуфти? 2004 механик мотор дизел ба тамоми санъат нав 4 та балони нав балонош полностью пачкаҳанд документош 100%. бачаҳо барои шумо инаҳа барои шумо чое дарози мошина мегӯ як автобуса нигоҳ кунед бисмилlah дар даронаш дурмадам инаҳа 4 дарозиш 420 ина айдарни амҷа салонша нишон додаистам ина бинед дӯстон ҷои телефон нуни механик рул пул ҳамаш дар бо магнитофон ҳама тарафа шароитош хуб дӯстони азиз бибинед. ина мошинча нархаш қимат нест 900 та гуфтааст бо суҳбат хуб мега бародар зарурай бояд срочно фурӯш аст нархша 900 000 гуфтааст бо суҳбати хуб мешавад ва ин нархи бародар хеле зарурай. ина ман даже ай пеш балоноша нишон медам чанд ка наванд 4 та балони нав шароитош хуб спринтера бибинед бензин чи саларка двд мегири бача борта мезани бачаҳои магазиндор итари мошин ба худо намеояд. вақто хидма магазин доштем ё ки бародаро қати кор мекардам ҳамкор будем бор мезадем ҳамихели ҳам мекофтем 900 000 ну савдои хуб мешава бачаҳои азиз. Принтер баъд як чиз дигар дӯстони азиз ки инаҷа се сиделник ҷои се сиделники пассажирни яка пассажирни ну як таш дар хонаша я дтайга надора дар иҷас метуни се сиделники дига бизани масалан якта дта се сиделники дига бизани аммо яташ дар хичай дташ нест. ман хотир бачаҳо нигоҳ кунед дар дарни ҳамиём дурозиш 420 солиш 2004 ҳуҷҷатош 100%, 4 балони пачка, балон зиёдтӣ дора бо дига не амад. Ҳам дитай тамом. Бо дига запаскаи нав, ина. 2 балони запаскаи нав, хулоса 6 та дора. Ина и болош бо лукай мукай хели дора. Хулас ки ина хели гап чап. Хамо дар рӯи экран мондаи соду машина занг бизани ҳозир бо заводит шумена бибини. Заводит коҷиҷон. Бибини ма шуморо деҳқони нишон дода истодам. На заводитш мекунам. ина бардор чиша нишон бардор баша бардорш бачаҳо мотор патор ҳамаша нишон дода истодам илтимос айнуин бо оҷон гап зане ина моторш ина бой хебе ҳечи места худаш автоматик ина хаки бо мошини ман намефаҳмам ина бачаҳое ки мефаҳме газел дизел пизела бибине ин еҷаш ҳаво бурояд иҷа ременташ иҷа вентиляторш кор кастай хулас ки ина мошина бибине мошина деҳқонӣ сёмка кардам деҳқонӣ мундам занг бизанед дар метрои Лублино рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран айнуин бо ҷон салом ге амакҷон хомӯш ки тамом Мерседес 2004 моторш двд дизел дрозиш 420 хайне ҳамиқадр 4 балон ранги хунай мегири зиндаги мене 900 та гуфтааст бо суҳбати хуб мешавад. хуб худо нигаҳдор барори кор ҳазмин бо ҷон салом ге лайк комментария фаромӯш накунед ки шуморо он як рӯз мошин мефурӯшад. худо нигаҳдор бачаҳо.